رفتی کی؟ کیه او؟ نمیشناسم با کیه؟ همین وقتی که آدم مشهور میشن وقتی که آدم دوست رو فراموش بکنم من جهان میشناسم بچه لیکن زمین موندو زمین داران گجاره جهانگیر و جهان داران گجاره جان و کس دنیا وفاداری نداری وفا موندو وفاداران گجاره و کرمانی تنش آزار ندیده. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарон гироми қадр, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали фикри шумо. дӯстои азиз, чӣ хеле ки наворо дида омадед. Абдурозиқ бародари азизи мо, додарчи азизи мо хавай хурдсол аст ба фикри ман ва ман рости ҳамин баъзе чизоят баъзе наворошо тамошо мекунам. ақле ки вай дорад бовар кунед баъзе калонҳо надорам. хуб мешуд ки ҳамин Абдурозиқ ҳаминҷо мегуфт ки ман бо Аббоси Реватӣ суруд хондам ва иншоалло дар оянд боз мехонам. вақташ ба агар хато накунем мардон касест ки гузаштаи худро фаромӯш накунад. вақташ ба гиремага ҳамин Абдурозиқам мисли Аббоси Реватӣ дар бозори мақсад Панҷикент дар мобайни мардум мехонданд. хуб мешуд ки Абдурозиқ имрӯз мақсад мардум ва хеле хубтар мешиносад. хуб мешуд ки вай мегуфт ки ман бо Аббоси Реватӣ худо хоҳад агар шумо тайёрӣ бинед, агар шумо ташкил кунед, иншоалло як клип мекунам ё як мақсад дуэт як суруда бо ҳам мехонем. иншоалло ки боз обрӯи Абдурозиқ аз ин ҳам болотар мешуд ва мухлисояш хело шод мешуданд. агар чиз накунем Аббоси Реватиро низ бовар кунед зиёдтар аз Абдурозиқ мумкин шиносанд. мутаассифона Аббоси Реватӣ мақсад мисли Абдурозиқ продюсер надорад, мисол як дастгир надорад. иншоалло ки умедворам ки Аббоси Реватиам низ иншоалло як дастгирӣ мекунанд. худо хоҳад чӣ хеле ки навора гӯш кардед Аббоси Реватӣ ҷаҳон мешиносад, тамоми тоҷикои рӯи дунё иншоалло ки мешиносанд. дар оянда муваффақият бурдбориҳо барои Аббоси Реватӣ ва барои додарчамон Абдурозиқ низ бурдбориҳо таманниёт дорам. умедворам ки Абдурозиқ хафа намешавад дар мо ва дар оянда иншоалло ки хатогиашро ислоҳ мекунад. Абдурозиқ ту як мисли мисол гӯем звезда, ту бояд барои наврас, барои ҷавононе ки мақсад синну соли ҳастанд 18 сола, 17 сола, 16 сола, ту бояд намуна бошӣ, хоксор бошӣ ки ва ё аз ту ибрат гиранд. ту чӣ хеле ки аз навор гуфтӣ Аббоси Реватӣ кияй ва ту ин зебанда нест, барои чӣ ки вақташанда ту мисли Аббоси Реватӣ дар ҳамон бозору дар кӯчаҳо мехондӣ. имрӯз ки як звезда шудӣ бояд гузаштаи худро фаромӯш накунӣ. агар ягон хатогӣ бошад бахшиш, боқӣ дар амони Аллоҳ. ака ҳамин одам дар ноҳияи Масъуд мешиносан? мешиносан? من جهان میشناسم بچه لیکن زمین موندو زمین داران گجاره جهانگیر و جهان داران گجاره جان و کس دنیا وفاداری نداری وفا موندو وفاداران گجاره و کرمانی تنش آزار ندیده ایوبی صابری کرمان گجاره تو را هم میبرن با اسب چوبین اتام الله کریم گریان گجاره زمین ماندو زمین داران کجا رفتن؟ یه سلام هم
خون بیان بینی روبوم داشت که بهش مخبره روبوم داشت که بهش هرده سیاه بی سفیدک باز اگر روحت کند پرواز بیاید جانی بی خامه در خیز تو زندر کناری دیگرانی شاه در تختش هزاران پاسبان داشت روی گر بر سری خبرش بار خواندی بهترین اوی احمتی جامی سخاوت کن بریم نامی تا جمع رفت خون به جوب میشه دینا جوب داد بزرگش جوب داد